ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. нархи хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 50 000 сомонӣ боло. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чӣ намуди ки реклама ки дошта бошанд бар ама сурат маълумот чороӣ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳо бисёртар аз душанбе, аз шаҳри бохтар, ваҳдат, тисой, рудакӣ ва квартираи фурӯшӣ аз бохтар, аз душанбе ҳам ҳастад, аз территорияи ленинский ҳам ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ намуд хона ва замин дар кор ҳастад. мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 171 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар ҷамоати Қазирқалъа гуфтага аст соҳибшон. боз такрор мекунем ки ноҳияи Хӯросон дар ҷамоати Қазирқалъа ҷои хуб дар мега омада бинен. ҳамагӣ 13 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардага. дӯстони азиз, ки об свет шам аст, аловхона, бания, амборхона, як навес, документошам 100%. дарахтони мевадиҳанда, замини обӣ гидаш маҳкам, хонаи навсо хай уже барои зиндагитон яъне тайёра мешавад. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ, боз арзонтарам мешавад. 13 сотиқ замин, 4 дар хона. дӯстони азиз, ки хоби навҷа дар навор амаш маълум аст. дарахтони мевадиҳанда дорад, хонаҳои баррак не ки барои зиндагӣ уше тайёра. дарахи 115 мега бо савдо мекунанд. вай намҷа рақамошон аст, мегафони Тоҷикистон ва рақамҳои Россия, ки дар рақамҳои Россияшон имо WhatsApp пайваст доранд. хонаҳо нав ремонт кардага аст, дар тирезаҳои нав часпондагӣ бо адена, аловхона, бания, амборхона, як навес, ҳуҷҷатҳои хонаам 100%. одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзонтарам мешавад. 115 000 сомонӣ муомила ва фурӯхтани дигараш дар даруни ҳавлии хона омада мегирад. бинен, маслиҳат мекунем. маҳрамат ҳам рақамҳои Тоҷикистон, ҳам рақамҳои Россия ҳардуш кор мекунад. бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, ягон замин, мошин, ягон техника, маҳсулот чӣ намуди ки реклама ки дошта бошад, маҳрамат сурат маълумот чороӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотон нагузорем, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ҳастай подлисаш кунед. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фидавсӣ гуфтага аст, кӯчаи Қаҳрамон. боз такрор мекунем ки шаҳри Душанбе, райони Фидавсӣ, кӯчаи Қаҳрамон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст, ки 14 хона кардагӣ тайёра, ки як калидор, ошхона, бания, кухни, хонаи дуошуна, 2 та ҳоҷатхона, хоб бания ва банияш мега дар берун аст. ҳоҷатхонаҳо дорад. хоб наздикии корвон, як остановка мегад поён, маршрути 42 52 5 41 88 яъне мегузарад. ҳамагӣ аз хона мега то масҷида 100 метр роҳ аст ва як 300 метр усу мегад. хоб мактаб ва дигар чизо. хоб то роҳи калони калон мегад ҳамагӣ 400 метр роҳ аст мега аз хона. об судамаш қоидави аст, кӯчаи Қаҳрамон, Фидавсӣ, наздикии корвон. ҳамаи даруни хонаҳо ремонтҳо кардага аст, термиз, калидор, обши ҳама чӣ дорад. хоб дастрош намегад мефурӯшад бо нархи 450 000 сомонӣ, ки бо арзонтарам мешавад. хоб ин ҳамин рақамошон аст. ба кадоми шумо ки хали хонаи мисол фасон, хушрӯ, замонаве ки лозим бошад, рақамошонда занг мезанем ва муомила карда мегирем. рақамошон кор мекунад, одамони харидор мегад маҳрамат тамос гиранд. дӯстон, лайкора гузорем ва навора подлисаш кунем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ҷамоати Гулистон гуфтага аст, деҳаи тоҷирон назди мости ЖД, яъне ки аз ҳоҷшариф поёнтарак мешавад. дӯстони азиз, хай бештар маълумотша мегирен. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки поён падвал, ошхона, ҳаммом дорад. об свешам аст, наздикиш да мегад мактаб, бозор, мағозаҳо ҳастад. бештар маълумотош мегад тариқи телефон. хонаи навсохт аст, ки бо проектҳои нав кати кришошам ба стилои дизайнои нав кати задага аст ва хона чӣ хеле коробка аст. масалан, рангу бош катор баъзе корош мондага аст, инаша худатон мекунем. дастрош намегад мефурӯшем бо нархи 140 000 сомонӣ, ки боз
арзонтар мешавад. Назди бо ЖД гуфтага аст роҳи оҳан, яъне роҳи поиз. ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз территорияи шаҳри Бохтар наздики ЖД хона ки лозим бошад тамос гирифта қачон савдо када гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотона гузорем, фаромӯш накунем ва силикаи навора полисаж кунем. кадом намуди ки хона, замин, мошин ки мехарен дар комментария нависед, мо аз одамони фурӯшанда баҳри шумо ҷудо када пешкаш мекунем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон. хайр суроғҳои аниқша бо як бор дига мегирен. шаҳри Душанбе райони Сино яъне ки Лючоб настага аст сари ҳавз. аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 3.5 километр то хонара роҳае. 6 шотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, 1 калидор ошхона бан 1 кухонӣ дорад. хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, гирдаш маҳкам рӯи ҳаволи бетон. ҳар як кадоми хона бо сифатҳои баланди авло мегӯяд ремонт кардагӣ аст. хай хона ҷои хуб дар мегӯяд, ҳамаи шароитҳош муҳайё аст. хона мегӯяд бо ғишти пухта катӣ, ҳамаша мегӯяд омода кардем, яъне ки расходош мегӯяд бисёр шудагӣ. хулоса мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 455 000 сомонӣ ки бо арзонтар мешавад. аки чанд арзон мекунад яш ягон чӣ гуфтагӣ нест, яъне ки илтимос фақат одамони харидор мегӯяд занг занад, чунки одамони коргар вақт бисёри гапзанӣ надорем. одамони харидори аниқ боша мегӯяд ё ки занг занем ё ки адреси пураша метиҳем, омада аз пеш бинанд ва муомила мекунем. дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки буд аз бораи хонамо пешкаштон кардем, худтон хулоса карда баъд дар ҳамин ака тамос гиред. фақат дастгиртона фаромӯш накунед навора падисаж кунед. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, аз территорияи шаҳри Кӯлоб, яъне ки хоб тарафи мактаби 43 гуфтагӣ аст ва роҳаш мегӯяд то хонара асфалт. дӯстони азиз, маълумотҳои хонара ҳамаша пурра навистагӣ нест, барои ҳамин кадомтон мехарен бо дигар маълумот чанд мегирем. боз такрор мекунем ки шаҳри Кӯлоб наздикии мактаби 43 гуфтагӣ аст, яъне ки ҳамиқа маълумот навистиянд. 4 сотиқ замин аст ки якта хонаи временка дорад ва гирдаш полни худ маҳкам, об свечам ҳаст. яъне хона гӯем временка дорад, яъне ки айсар хона мекунад. инҷа ранги замин бори фурӯхта мешавад. гирдаш полни худ маҳкам, об свет ҳаст, назди мактаб ҳамин хел чизо аст. ҳамагӣ нархи хона 50 000 сомонӣ аст ки боз арзонам мешавад. дар комментария хоҳиш кардам ки бисёр аз тарафҳои Кӯлоб хона ёбен арзонтар. ин ҳамин хонара баҳри шумо пешкаш кардем, дӯстони азиз, ки даст соҳибшон садошона пул далакурад. рақамошон мегафон аст кор мекунад, занг зада бо бештар маълумотоша аз соҳибашон гирен. агар имконият ки бошад ҳамин программа VPN скачат карда баъд навори моро тамошо кунед, хела кори хуб мешид. лайк азанен, ҳамин хел дареқ надорем ва навора дар киҷо метавонед падисаж кунед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. қисми квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва аз шаҳри Бохтар ҳам ҳаст. квартираи ҳозираи мо дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шомансур назди 7 километр гуфтагӣ аст, соҳибшон лаби роҳ. якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 38 квадрати метр. бо свети доимии таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отоплени зимистона, хобхона, хайр ремонтш хуб барои зиндагитон мешавад. назди 7 километр назди мағозаи Фирӯз гуфтагӣ аст, соҳибшон рӯпарои мағозаи Фирӯз ҳамин хел навистиянд. нархи квартира 210 000 сомонӣ аст ки боз арзон муомила дорад. агар ки шумо харидор бошед, агар ки маъқултон бошад, рақамошон аст билайн кор мекунад. бештар маълумотша аз ҳамин рақамо гирем. дӯстони азиз, кори мо фақат реклама кардан аст ки агар шумо да ҳамин хел квартираҳои фурӯшӣ, замин, хона, мошин, ягон маҳсул, ягон техника мо да фурӯш да гузорен, агар барома суратша роӣ кунед, мо дар хизмати шумо. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. бояд тага квартира аз территорияи шаҳри Бохтар Қуронтепа дар назди гаи вилоятӣ, яъне наздикии бозори Ҳоҷишариф ва наздикии Шаҳло ва аниқтараш наздикии вокзал мешавад. ҳамин ҷода мега рӯпарои гаи вилоятӣ. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 45 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва доми нав, наздашда мағозаҳо ва бозори Нихиям наздик аст. хоб дастарошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. нархи квартира соҳибшон худаш омодаги 250 000 сомонӣ арзон мекунанд. бо ҳамаи чизҳояш мегӯяд соҳибшон, не ки нагуфтанд ки чиша метиҳанд, яъне ки бо ҳамаи чизи чорааш
фурӯхта мешавад. ин ҳамин рақамҳошон аст мегафон кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим бошад марамат занг занем. дӯстони азиз кадом намуди ки хонае ки мехарем дар комментариya нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем барои ки шумо нависед мо ёфтем якум шуда шумода пешкаш мекунем. шумо чо кунен фақат лайка гузорен навбара подлисаш кунен ва агар ягон реклама дошта бошен сурат маълумота дар WhatsApp имо промои роя кунем дар видео оянда фурӯшда мегузорем. лайкора гузорен ва навбара подлисаш кунен. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбеи нашам дар территорияи 82 микрорайон гуфта гаста рӯпарӯи мактаби 54 ва назди посолствои Германия гуфта гаста Сойбуш. боз такрор мекунем ки барои шумо фаҳмо бошад территорияи 82 микрорайон рӯпарӯи мактаби 54 ва назди посолство яъне ки сафоратхонаи Германия. Якхонага квартира аст ки дар якум ошхона қарор дорад 30 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. ремонти хонаам хуб аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хай ҷош ҷои бениҳоят хуб дар ки мисол рӯпарош мактаб, хай сафоратхона, мағозаҳо, банкҳо, аптекаҳо яъне наздикиш да. агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳем фаҳмидан рақамҳошонда занг зада худатон мепурсен. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо арзона мешавад. 290 савдо ва муомилаш тариқи телефон. ин ҳамин рақамҳошон аст билайн кор мекунад кадоми шумо ки мехаред марамат занг занем. дӯстони азиз ҳамин хонаи фурӯшӣ буд то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.